Машраб Груп дар автоцентр яке аз беҳтарин ва бузургтарин маҷмӯъаҳои истиқоматии Душанберо бардоштагӣ аст ва дар ҳамин маҷмӯъаи истиқоматӣ мо якта чорхонагаи фурӯшӣ дорем. Варианти беҳтарин аст. Аз ин тараф Корвон, инҷо автоцентр ва поёнтар Саховат. Хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. бино аз 21 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯшимон дар 11 ошёнаш ҷойгир аст. дар бино 3 та лифт аст дӯстони азиз ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. планировкаи хона мефаҳмонем. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, сеюм, чорум ҳуҷра ва дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом. 4 хонага кардагианд бо масоҳати умумии 108 метри квадратӣ дӯстони азиз. инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ метавонед трезаи байни ҳуҷрагӣ кунед. дар умум хона 3 та треза дорад. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар дохили дуюм ҳуҷра боз ҳоҷатхонаи алоҳидаам ҳаст. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорҳо. бо транспортам умуман мушкилӣ нест. хулас минтақаи беҳтарин. ин бошад ошхона дӯстони азиз. трубаҳои отопления аллакай гузарондагӣ. баъди ошхона мебиёд сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. трезаҳои хона тарафи бари биноро нигоҳ мекунанд. нархи хона бошад 950 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. баъди сеюм ҳуҷра мегузарем ба чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар бари чорум ҳуҷра ҳоҷатхонаву ҳаммом. агар шумоам хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.